ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои қимат ҳам ҳастанд ва хонаҳои арзон ҳам ҳастанд. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯше ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоноро сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 158 000 сомон. хонаи фуруши дар шаҳри Душанбе, поёни бозори корвон, духонага квартира дар якум мошона қарор дорад. 44 квадратни метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно бо чиди чораш фурӯхта мешавад. нархаш 158 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри Тусинзода, дуюм микрорайон, якхонага квартира дар 8 мошона қарор дорад. 45 квадратни метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, амонатбонк дар наздикиш аст. нархаш 175 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри Кӯлоб, даҳум микрорайон, якхонага квартира дар 4 мошона қарор дорад. 27 квадратни метр. ремонти хона замонавӣ, евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро фавран бо чиди чораш фурӯхта мешавад. нархаш 177 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Сино, якхонага квартира дар якум мошона қарор дорад. 30 квадратни метр. ремонти хона замонавӣ, евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, духонага квартира дар дуюм мошона қарор дорад. 50 квадратни метр. новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 6 ошонага дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Сино,
сехонага квартира дар 15 мошона қарор дорад. 65 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардаган срочно фурӯхта мешавад. нархаш 400 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, тарафи 9 километр. духонага квартира дар 1 мошона қарор дорад. 50 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 8 ошонага, лифт дорад, отопление. хона дар наздики мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. нархаш 330 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, воени Городок. духонага квартира дар 7 мошона қарор дорад. 62 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики масҷид, мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 400 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, 1/4 микрорайон. якхонага квартира дар 4 мошона қарор дорад. 38 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 4 ошонага. нархаш 246 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. айкуҷо хона ёбем, айкуҷо квартираи фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. дар видеои оянда айкуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамунҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед бародаро. хай бародаро, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. хай дӯстон.